иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70. ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. барномаи иттилоотии криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ таи чанд лаҳза шуморо бо вазъи ҷинояту ҷинояткорӣ ва дигар ҳуқуқвайронкунӣ шинос менамояд. бо шумо дар студия Моҳрухсор Таваллузода. дар натиҷаи доир намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат як далели парвариши ғайриқонунии зиёратҳои дорои моддаҳои нашъадор ва нигоҳдории он дар ҳудуди ноҳияи Ёвон ошкор карда шуд. шаҳрванд Қурбонов Ҳасан соли таваллудаш 1962 истиқоматкунандаи кӯчаи Абдураҳмон Ҷомии ноҳияи Ёвон бо гумони парвариши ниҳоли бангдона боздошт гардид. Номбурда дар замини наздиҳавлигии фарзандаш дар деҳаи Гулисои ноҳияи мазкур 21 адад ниҳоли бангдонаро парвариш намуда, баргҳои онро ҷамъоварӣ карда хушк намудааст. ҳангоми кофтков аз манзили зисти номбурда 1 килограмм 300 грамм воситаи нашъадор дарёфт карда гирифта шуд. ҳамзамон 21 адад ниҳоли бангдона решакан карда шуда мусодира гардид. аз рӯи нишондоди гумонбаршуда ӯ гирифтори бемории нашъамандӣ буда барои истеъмоли шахсияш ниҳоли бангдонаро парвариш мекардааст, вале миқдори зиёд 21 адад ниҳоли бангдона аз он шаҳодат медиҳад. дар баробари истеъмол номбурда боз ба паҳну фурӯши ин намуди заҳрогин имкон дорад ки даст дошта бошад. инчунин ҳангоми кофткови манзили зисти Қурбонов Ҳасан 1 адад силоҳи шикорӣ дарёфт карда гирифта шуд, ки номбурда бе иҷозатномаи мақомоти ваколатдор силоҳро дар манзили истиқоматиаш ғайриқонунӣ нигоҳ доштааст. вобаста ба ҳолати ҷой доштан нисбати гумонбаршуда парвандаи ҷиноятӣ бозгардида мавриди тафтиши пешакӣ қарор дорад. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии 2 дар ноҳияи Рӯдакӣ тавонистанд кирдорҳои бадахлоқона ва ноҷавонмардона як нафар шахси рӯзгордидаро ошкор ва ӯро ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб намоянд. ҳамкоронамон оиди кирдорҳои нангини гумонбаршуда гузориш омода кардаанд. мутаваҷҷеҳ бошед. ҳарчанд машғул шудан ба фолбинӣ бо назардошти оқибатҳои нороҳаткунанда кирдори ғайриқонунӣ бошад ҳам боз ёфт мешаванд нафароне ки ба ҳамин гуна хизматрасониҳои пулакии авомфиребона даст мезананд. бо истифода аз эҳсосу боварии шаҳрвандон идеи ба ном моло ки саводи диниву дунявӣ надоранд мехоҳанд маблағи муфт ба даст доранд. шаҳрванд Қурбонов Тағоймурод соли таваллудаш 1947 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Яғноби ноҳияи айни худро мулло муаррифӣ намуда ба қавли дармандонро табобат ва мушкилоти корафтодагонро осон менамуд. бо доир намудани як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ 2 дар ноҳияи Рӯдакӣ муайян карда шуд, ки Қурбонов Тағоймурод худро ҳамчун муллои ҷинбарор миёни мардуми бесаводу хурофотпараст муаррифӣ намуда бо истифода аз дини мубини ислом ҳамчун ниқоб дар манзили зисти худ ва манзилҳои худи корафтодагон бо роҳи макру фиреб дуохонию ҷинбарорӣ ва бахткушоӣ карда маблағи пулӣ ба даст оварда нисбати занони корафтода кирдорҳои бадахлоқона анҷом медодааст. ин нафари рӯзгордида мактаби юнаро то синфи 4 хонда ба чӯпонӣ машғул мебошад. китобҳои динӣ аз воситаҳоест ки ҳангоми дуохонӣ ва сеҳру ҷоду онҳоро истифода мебурд. бо донистани чанд ояти Қуръон боздоштшуда дар манзили истиқоматиаш ва манзилҳои корафтодагон онҳоро қабул намуда ва гӯё ҳоҷаташонро бароварда мекардааст. من به نکو جورم من همین رفتنم با من همین 170 میرم 170 بیام حساب کن 340 پول میشه من خدا کم خاطی کردم 400 پول میشه خودش گفت به حساب کن با وای کن خدا خود ماشین باشه ما میدیم کیلومتری خدا ما خاطی گمیزه شما خاطی گمیزه هر یک انسان خودش خاطی یک خصلت داره به خصلت یگون چیز به جا نمیشه. бар иваз ин хизматрасониҳояш аз корафтодагон маблағ ба даст меорад. зимни аз назаргузаронӣ аз ҷайби номбурда 3 адад китобчаҳо дарёфт карда шуд ки гумонбаршуда ҳар кадомеро дар мавридҳои хос истифода мебурдааст. این 5 سوره دارد. حضرت یاسی
اینو فتحنا حضرت تبارک اما تا اخیرون قلابه برنوز سیره برای که دم انداختن کسی که توی نصیب کردگی شفاش از جانب حق سبحانه تعالی من این شکر نمیکنم این برای که جنوه بکردنش اکنون من دو سه سیاس کردگیم دو سه سویه داره دیگه چی این برای چه؟ برای جنوه میخونی که آخر یا خیلی از زیون میشه یا خیلی وای میشه برای اول برای چی اینش برای کیمان سعادت میگوید اینه برای خودت میداری هر که مثل جری جوه گرگ و بالا بطر زیون نمیرسون دیگه چی همه سیر جلیه همش حرامه دیگه شرمنده میدونم که دیگه پیش این کلی آدم ها با نزدیکیش به نروند قرآن با مجید بگفته است که همه اینا چه کار شیطانی هست پشیمون هم هزار کردگی خودم پشیمون هستم یادآور می‌شویم که پیوسته توسط برنامه‌های وزارت کارهای داخلی نمایش داده می‌شود که این طایفه آدمان با بهانه‌های داغخوانی، فالبینی و دیگر خدمت‌رسانی‌های پولکی مردم را فریب داده مقصدشان مبلغ به دست آوردن است، ولی برخی نفران خرافات پرست گشته و برگشته تومه فریب چنین عوام فریبان می‌شوند. باز از بازداشت فالبینا دعاخوانان و جادوگران که با وعده‌های بردروغ شهروندان را به گمراهی و خرافات پرستی برده از این حساب روزگار پیش میبرند برایتان معلومات پیشنهاد می‌نماییم. کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه شهری نو 6 نفر شهروندان را برای مشغول شدن به سیر و جادو و به اصطلاح مشکل کشایی دستگیر نموده به جوابگاری جلب نمودند. گزارش در این خصوص Конситора мамус мегун, конситора дадруз мегун, ган хериньо такси, муклеш шас шеб задувев зиёда. با راه سیر و جادو تا امروز کسی به درد خود درمان نیافته است و نخواهد یافت، ولی شخصان زودباور و گمراه و بیسواد برای برطرف کردن مشکلی پیش آمده نزد سحرگران و جادوگران و به نام ملا و طبیبان رفته به قلابان شرایط فراهم می‌آورند. ضمن چاره‌بینی‌های مقصدناک کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه شهری نو 6 نفر شخصان روزگارده را برای مشغول شدن به سحر و جادو آشکار نمودند. شهروندان علامراد تو خطیچه سال تولدش 1954، بکو فاضل سال تولدش 1961، محمودوف احرار سال تولدش 1970، نرزولایف بابا دولت سال تولدش 1947، عبدالله و محبت سال تولدش 1960 و فرالا و تاتیانا سال تولدش 1954 استقامت کنندگان ناحیه شهری نو میباشند بازداشت گردند که با فالبینی، سحر و جادو و مشکل کشایی مشغول بودند. 8 соли таваллуда мепурсам, рӯзи таваллудша мепурсам, баъд определение. Просто ман китоб бисёр хондагӣ. Китоби чӣ? Китоб. Китоб исцеление одамо ҳаст ку барои лечение. ҳамхари хондагӣ. Да, лечение, исцеление. Ҳамино дурӯғ аст, рост аст? Дурӯғ это всё. Вот айну наоборот касал мешитам. نامبردگان با استفاده از هر گونه اشیا و جسم‌های کرخ از جمله карта، قلف، شمع، گوگیر، اسپند و محصولات خوراکواری گویا مشکلات کارافتادگان را آسان می‌کرده باشند. شهروندان را در منزل استقامتی خود قبول نموده از آنها مبلغ طلب نموده به دست آوردند. ضمن از نظرگذاری منزل استقامتی نامبردگان یک قطار اشیاهای برای سحر و جادو استفاده شونده همچون دلیل شیعی دریافت و مصادره کرده شد. Это все неправда. Это все вранье. Не надо верить никаким фулбинам, никаким табибам. Это все сказка. А когда Никор пшемону, دیگر نمیکنیم. بار دیگر تاکید کردن با موارد است که امروز علم و دانش‌های طب در سطح ضروری ترقی و تشکل یافته است. شهروندان را می‌باید از چنین افراد جادوگر و فالبین دوری جسته و عمل و رفتار آنها باور نکنند. وابسته به حالت‌های مذکور نسبت بازداشت شدگان برای عمل‌های مردم فریبانشان موادهای ضروری ترتیب داده شده است. риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ аз чунин талаботҳоест ки иҷроиши он барои ҳар як иштирокчии ҳаракат дар роҳ ҳатмӣ ва зарурӣ буда кафили бехатарии ҳангоми ҳаракат роҳҳои нақлиётгарди мамлакат ба шумор меравад. Вале мутаассифона мо дар аксар маврид дучор меоем ки иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ба қонуншиканӣ роҳ дода дар баробари оромии шаҳрвандонро халалдор сохтан ҷони худро дар хатар мегузоранд.
имрӯзҳо кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон тамоми тадбирҳоро роҳандозӣ менамоянд, ки бехатарӣ ва амнияти иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ таъмин карда шавад. Бо ин мақсад онҳо ба таври шабонарӯзӣ дар кӯча ва роҳҳои автомобилгарди шаҳру навоҳии мамлакат пайваста фаъолият менамоянд. тибқи ҳисоботҳои оморӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ, содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд ба қад гирифта шудааст, ки ин албатта ташвишовар мебошад. Бо ин мақсад бо супориши роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз тарафи масъулини раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ нақшаи алоҳидаи корӣ таҳия гардида, айни ҳол амалиётҳои мақсаднок дар кӯча ва роҳҳои автомобилгарди ҷумҳурӣ ҷараён дорад. мақсад аз гузаронидани амалиётҳои мазкур пеш аз ҳама пешгирӣ намудани ҳодисаҳои роҳу нақлиёт, ошкор намудани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ, аз қабили идора намудани воситаҳои нақлиёт бо шишаҳои сиёҳу хира бидуни қайди давлатии бегона ба самти муқобили хатти ҳаракати воситаҳои нақлиёт баромадан, инчунин бартараф намудани танбашавиҳо дар кӯча ва роҳҳои автомобилгард ва санҷиши қарздории воситаҳои нақлиёт аз маркази автоматикунонидаи идораи нақлиёт ва тартиботи ҷамъиятии раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ мебошад. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки вақтҳои охир аз тарафи як қатор ронандагони воситаҳои нақлиёт оддитарин қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя карда намешаванд. масалан, ронандаи автомошинаи сабукрав тамғаи мерседес бенз рақами қайди давлатиаш 0284 MN01 Муродов Маъруф Муродович соли таваллудаш 2002, сокини шаҳри Ҳисор, кӯчаи Омӯзгор 29, донишҷӯи курси чоруми факултети молия ва иқтисоди донишгоҳи миллии Тоҷикистон, 1 июни соли 2024 тахминан соатҳои 22:30-23 дар маҳаллаи Ховарони шаҳри Душанбе автомошинаи худро ба сурати баланд идора намуда, якчанд маротиба аз ҷои ист яку якбора ба ҳаракат медарорад, яъне ба истилоҳ кокс дода тартиботи ҷамъиятӣ ва осудагии одамонро халалдор намуд. баъд аз муроҷиати шаҳрвандон, автомошинаи мазкур аз ҷониби кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ба ҷаримагоҳи раёсат дастрас карда шуда, нисбати ронанда маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуда ба суд ирсол гардид. инчунин нисбати ронандаи автомошинаи тамғаи BMW 525 рақами қайди давлатиаш 1988 WF01 Зулфиқоров Шоҳин Таваккалович соли таваллудаш 22 декабри 1988 сокини маҳаллаи Испечаки шаҳри Душанбе барои риоя накардани қоидаҳои насби таҷҳизоти махсуси садодиҳанда, ки ба воситаҳои нақлиёти хадамоти фаврӣ ва махсус тааллуқ дорад, протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда асбобҳои иловагии махсуси садодиҳанда мусодира гардиданд. бояд гуфт, ки чунин рейду амалиётҳо ҳамарӯза аз ҷониби масъулини раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дар роҳҳои автомобилгарди шаҳру навоҳии кишвар идома дорад. аз ин лиҳоз роҳбарияти раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тамоми шаҳрвандон ва иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, махсусан ронандагони воситаҳои нақлиёт талаб менамояд, ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳро қатъиян риоя намуда бо одоби ҳамида ва маданияти шаҳрдорӣ рафтор намоянд. дар баробари гарм шудани ҳарорати ҳаво ва фарорасидани фасли тобистон талаботи мардум ба обу обозӣ зиёд мегардад. ҳамасола дар мавсими обозӣ аз сабаби надонистани қоидаҳои дурусти шиноварӣ ва машғул шудан ба обозӣ дар мавзеъҳои мамнӯъ ва хавфнок даҳҳо нафар шаҳрвандон ҷони худро аз даст медиҳанд. омӯзиши сабабҳои ғарқшавии наврасону ноболиғон шаҳодат медиҳад, ки волидайн ва ё бузургсолон ё оила нисбати ҳаёти хурдсолон беаҳамиятӣ ва беназоратӣ зоҳир намуда, кӯдаконро дар лаби каналу ҷӯйбор, ҳавзу дарёҳо танҳо мегузоранд. имрӯзҳо вобаста ба пешгирӣ аз ҳолатҳои ғарқшавӣ ҳангоми оббозӣ дар ҳавзу дарё ва кӯлу каналҳо дар асоси нақша чорабиниҳои раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон, гурӯҳҳои корӣ аз ҳисоби кормандони хадамоти огоҳонӣ ва пешгирӣ ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонони милитсияи Хатлон таъсис дода шуда, дар соҳили каналҳо ва ҳавзҳои миқёси вилоят амалиётҳои пешгирикунанда ва корҳои фаҳмондагӣ гузаронида истоданд. гурӯҳҳои корӣ дар ин рейдҳо бо наврасону ҷавонон доир ба оқибатҳои фалокатбори оббозӣ дар ҷойҳои мамнӯъ суҳбату вохӯриҳо гузаронида, таъкид менамоянд, ки аз оббозӣ дар чунин ҷойҳои хавфнок худдорӣ намуда, ҷони худро зери хатари ғарқшавӣ нагузоранд. зеро ҳамасола дар ҳамин мавсим ҷавонону наврасони зиёд аз нофаҳмӣ, надонистани қоидаҳои оббозӣ ва беназоратии волидону аҳли ҷомеа ғарқ мешаванду ҳалок мегарданд. инҷо намоиши худро ба поён расонида орзуи онро дорем, ки сулҳу субут доимо дар Тоҷикистон ҳукмфармо бошад. бо милитсия ҳамкорӣ карданро фаромӯш насозед. хайр то барномаи дигар сиҳатманду сарбаланд бошед.
иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин. Минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пастарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70.